Як рӯзи як шахс. Танҳо дар телевизиони Танин. Телевизиони Танин, ки ҳамеша роҳ сӯи қалбҳои шумо тай мекунад ва ҳамеша талош меварзад, ки ҳар як барномаояш дар дилу дидаи ҳар яки шумо маскан гирифта бошад. Бояд гуфт, ки ин шабакаи дӯстдоштаи шумо имрӯз тасмим гирифтааст, ки барномаояшро берун аз вилояти Суғд низ манзури ҳар яки шумо гардонида бошад. Ҳар як барномаҳои телевизиони Танин масъулини худро доранд, ки хеле ҷидду ҷаҳд доранд ба он хотире, ки ба тамошобинон наздиктар бошанд. Дӯстони азизу арҷманд, бояд гуфт, ки айни замон гурӯҳи эҷодии барномаи «Як рӯзи як шахс» маҳз дар маркази шаҳри Душанбе қарор дорад, ба он хотире, ки боз як навгонӣ бошад, боз як нигоҳи нав, боз як ҳаракати нав бошад. То имрӯз дар байни ҳаводорони барномаи «Як рӯзи як шахс» овозҳое буд, ки танҳо он сарояндое, ки дар вилояти Суғд кору фаъолият мебаранд, мо аз рӯзашон маълумот медиҳем. Ба он хотире, ки анами фикру андешаҳо аз шуъури тамошобинон дур гардад, имрӯз мо омадем ба пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба он хотире, ки аз рӯзи он ситораҳое, ки дар маркази Ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият мебаранд, аз рӯзашон маълумот дода бошем. Имрӯз нақшае дорем, ки аз рӯзи он сарояндае ба шумо маълумот диҳем, ки метавон гуфт, овозаш шинос аст, метавон гуфт, ки сабку услуби худро дорад, метавон гуфт, ки аксар сурудҳояш дар дили аксар нафарон маскан гирифтааст. Як рӯзи як шахс. Бояд гуфт, ки рӯзи гузашта мо бо продюсери анами ситораи боистеъдод суҳбати пинҳонӣ доштем, ки барои наворгирӣ ба мо хеле маслиҳатҳои муфид доданд ва гуфтанд, ки мо метавонем тахмин соатҳои 11 Фаридуни Хуршедро аз консерватория дарёфт намоем. Чаро ки на? Ман албатта изҳори сипос менамоям ва бояд гуфт, ки ҳамкори барномаи «Як рӯзи як шахс» ин толори мардонаи Эверест аст, ки ҳамеша моро дастгирӣ мекунанд, ва умед дорам, ки имрӯз мо аз як рӯзи Фаридуни Хуршед маълумотҳои хеле ва хеле аҷибро баҳри ҳар яки шумо пешкаш менамоем, маҳз тавассути барномаи «Як рӯзи як шахс». Аз ин хотир танҳо бо мо буданро фаромӯш накунед. Салат Эверест. Эверест. Як рӯзи як шахс. Ман пеш аз ҳама изҳори сипос баён менамоям ба сокинони пойтахт, ки маълумотҳои муфидро барои мо арзонӣ доштанд, ва бояд гуфт, ки мо қаҳрамони навбатии барномаро маҳз аз анами макон дарёфт менамоем: Консерваторияи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Саттор. Ва як чиз, ки дарёфт намудани қаҳрамон барои мо каме душвортар аст, аз он хотире, ки ман нақлиёташро намедонам, аз он хотире, ки ман бо он нафар на он қадар робитаи зичи дӯстӣ дорам. Ба ҳар ҳол, барои шумо аз як рӯзи Фаридуни Хуршед маълумотҳои мушаххас дем, чӣ илоҷ, мо кӯшиш менамоем. Дӯстони азиз, бо мо буданро фаромӯш накунед. Мо имрӯз зиёд пинҳон намешавем, ба он хотире ки қаҳрамони барнома оиди мо чизе намедонад ва маро шояд ки нашиносад. Ба мо дӯстонаш иттилоъ доданд, ки аллакай Фаридуни Хуршед ба Консерваторияи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шудааст. Мо он нафарро танҳо интизор мешавем ва умед дорам, ки пас аз чанд лаҳзаҳои дигар мебарояду барномаи мо бошад боз ҳам идома меёбад. То баромаданаш мо танҳо ва танҳо интизор мешавем. Як рӯзи як шахс. Наздиктар, наздиктар мехоҳем бубинем. Як чизро ман бояд қайд намоям, ки ниҳоятан мо қаҳрамони барномаро дарёфт кардем. Агар иштибоҳ накунам, он нафаре ки рӯ ба рӯи экрани шумо аст, Фаридуни Хуршед. Намедонам, бо кӣ суҳбат карда истодааст. Шояд дӯсташ, шояд омӯзгораш, шояд ягон нафари дигар. Мо ҳатман нисбати он шахс аз худи Фаридун пурсон мешавем пас аз чанд лаҳзаҳои дигар, аниқтараш дар рафти барнома. Танҳо як чизро мегӯям, ки аз барномаи як рӯзи як шахс шумо дур наравед. Хайру хуш. Дӯстони азиз, Фаридун ба куҷо рафта истодааст? Фаҳмо, ин аз он дарак медиҳад, ки ин нақлиёти Фаридун аст, ё шояд аз он ягон дӯсташ бошад. Ман албатта ба ҳамаи шумо тамошои хушро таманно мекунам. Бояд гуфт, ки Фаридун ба роҳ баромад ва мо чун ҳамешагӣ аз қафояш ба роҳ мебароем. Як рӯзи як шахс. Бояд гуфт, ки мо бо шиддат аз қафои Фаридун рафта истодем, ба он хотире ки Фаридунро гум накунем, чун дарёфт намудани роҳҳои пойтахт барои мо камтар душвор аст. Ба ҳар ҳол, як дӯсти азизи мо аз пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо кӯмак карда истоданд. Ман албатта изҳори сипос баён менамоям. Ва ҳамин нақлиёти рангаш сафеде, ки шумо дида истодед, дар дохилаш санъаткори дӯстдоштаи шумо аст, ки пас аз чанд лаҳзаҳои дигар ҳатман мо бо он нафар суҳбатро оғоз менамоем. Маро танҳо як чиз дар ҳайрат гузошта истодааст, ки барои чӣ Фаридун ба ин макон нақлиёти худро манъ кард ва ба ҷое даромада истодааст, ки дар он ҷо, агар иштибоҳ накунам, оптика навишта шудааст. Намедонам, шояд барои гирифтани айнак бошад. Дӯстони азиз, ҳанӯзам мо Фаридунро интизор ҳастем. Намедонам, чӣ муаммо, чӣ мушкилот бошад, ки ниҳоятан Фаридун бо дӯстонаш, фикр мекунам, баромад. Ман гумон мекунам, ки худи шумо ҳам гуфта истодед, ки зудтар мо бо Фаридун ҳамсӯҳбат шавем, лекин танҳо як чиз, ки вақт нишон медиҳад. Танҳо бо мо буданро фаромӯш накунем. Мо пас аз чанд лаҳзаҳои дигар бо он нафар ҳамсӯҳбат мешавем. Гурӯҳи эҷодии барномаи як рӯзи як шахс ҳанӯзам дар роҳ аст ва ҳанӯзам кӯшиш карда истодаем, ки маҳз аз як рӯзи анами чеҳраи шинохта маълумотҳои мушаххас ҷамъ орем ва фикр мекунам, ки шумо бо мо ҳастед, моро тарк нахоҳед кард. Ман умед дорам. Инҷо саволе ба миён меояд, ки Фаридун ҳамроҳи кӣ ва ба куҷо рафта истодааст. Инро пас аз чанд лаҳзаҳои дигар ҳатман мефаҳмем. Ва як чизи дигарро ман бояд қайд намоям, ки оё ҳар субҳ Фаридун ба Консерваторияи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон меравад ё на. Инро ҳам пас аз чанд лаҳзаҳои дигар аз худаш пурсон мешавем. Ва бояд гуфт, ки тахмин соати 11 буд, ки мо Фаридунро аз консерватория дарёфт кардем ва бино ба гуфти дӯстонашам, субҳи Фаридун аз соати 11 оғоз мегардад. Бояд гуфт, ки кӯчаву хиёбонҳои пойтахт барои мо каме мушкилӣ эҷод карда истодааст. Аз ин хотир мо набояд Фаридунро гум кунем, вагарна фикр мекунам, дарёфт кардани ин сароянда ғайриимкон аст. Ба куҷо рафта истодааст? Шояд берун аз шаҳри Душанбе ягон кор дорад ва ё шояд дар дохили Душанбе. Ба ҳар ҳол, мо ҳамаи инро бо маром пайгирӣ мекунем ва ба шумо бошад танҳо ва танҳо маълумотҳои мушаххас пешниҳод хоҳем кард. Аз ин хотир бо мо бошед. Дӯстони азиз, ҳанӯзам мо аз қафояш рафта истодем ва ҳанӯзам он муаммое ки дар байн аст ҳалли худро намеёбад. Намедонам, ки ба куҷо рафта истодааст. Ман танҳо инро донистан мехоҳам. Ба куҷо омада истодааст? Шояд дар ин макон нафареро бояд бубинад, бо нафаре шояд ҳамсӯҳбат шавад. Нақлиёташро манъ кард. Чаро ки аз нақлиёт намефарояд? Фаҳмо, Фаридун ҳамроҳи он нафар ба мағозаи кӯдаконаи Беби Шоп ворид гардид. Шояд барои харидорӣ намудани ягон тӯҳфа бошад. Як рӯзи як шахс. Дӯстони азиз, бо диққат бошед. Фаридун аз мағозаи кӯдаконаи Беби Шоп баромад. Чаро бо дасти холӣ? Пас аз чанд лаҳзаи дигар ҳатман аз худаш пурсон мешавем, ки бо кадом мақсад ворид гардид ба ин мағоза. Бинандаои арҷуманд, Фаридун ба як маҳалла ворид гардид, чун шумо пай бурда истодаед. Дӯстони азиз, чуне ки шумо ҳам пай бурдаед, маҳз дар ҳамин хона сохтмон рафта истодааст. Намедонам, ки имрӯз хонаи Фаридуни Хуршед сохтмон рафта истодааст ё шояд хонаи дигар кас. Ба ҳар ҳол ҳам мо ки чанд муддат инҷони Фаридунро интизор ҳастем ва ӯ аз хонааш намебарад, пас мо дарро мекӯбем ба он хотире ки Фаридун барояд. Мо оиди маҳз ҳамин барнома ба он нафар маълумот диҳем ва умед дорам, ки моро қабул мекунанд. Рости ман хеле ва хеле дар ҳаяҷон ҳастам. Ростӣ бо Фаридун то имрӯз боре ҳам ҳамсӯҳбат нашудам ва аз хислату рафторашам чизе гуфта наметавонам. Ба ҳар ҳол ҳам чӣ ки нашуд, мо бо шумо ҳастем. Касе баромада истодааст. Акаҷон, салом алайкум. Алейкум ассалом. Шумо аз дуруст монда? Не, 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 ҳайрон нашавед, ҳайрон нашавед. Шумо на инҷо хонаи Фаридун бахшиш? Не, хонаи Фаридун не. Ростӣ ман бояд бигӯям, ки мо аз шаҳри Хуҷанд, аз телевизиони Танин, барномаи як рӯзи як шахс. Ростӣ ба мо Фаридун лозим буд. Мумкин аст як лаҳза Фаридунро? Майли. Фарёд мекунед? Хорошо. Майли, ҳазор раҳмат. Як рӯзи як шахс. Дӯстони азиз, умед дорам, ки пас аз чанд лаҳза Фаридун меборад. Мо то ҳол интизор ҳастем. Баромадест. Ягла. Акаҷон, ассалому алайкум. Шумо наз дуруст монда нашуда? Тинҷи, тинҷи, ҳайрон нашед. Мо аз шаҳри Хуҷанд, аз барномаи як рӯзи як шахс. Аз ин хотир ман аз шумо бахшиш мехоҳам, ки ташвиш дода истодем. Аз ин хотир агар имконият бошад, мехостем ҳамин рӯзро бо шумо гузаронем. Зинда бошед, огоҳ накардед ку? Бале, бояд огоҳ мекардем. Ростӣ мо гуфтем, агар огоҳ кунем, шояд ки Фаридун нақшаҳои хешро иваз кунад. Аз ин хотир ба мо табиӣ лозим аст. Майли, гап нест, мегзаронем, ин рӯзро бо шумо мегзаронем. Шумо зид нестед? Не, хай, шумо меҳмонед, мо чӣ хел зид мешавем? Азор раҳмат. Ташаккури бепоён. Ростӣ дӯстони азизу арҷуманд, ман гумон мекардам, ки Фаридун шояд зиддият баён кунад ва ё шояд дар ғазаб ояд, вале хушбахтона инҷо чун пай бурдем, Фаридун табассум карда истодааст. Ман бори дигар изҳори сипос менамоям. Маъзарат металабам аз он хотире, ки мо наворгириро қариб ки аз субҳ оғоз кардем, аз он замоне ки шумо дар консерватория будед. Мефаҳмидам, огоҳ мекардед, хай хуб мешид бу. Хай, ҳеҷ гап не. Фаридун, мегуфтанд инҷо куҷо аст? Хонаи шумо бошад, ки сохтмон рафта истодааст. Монда набошед, хаста набошед. Инҷа хонаи устоди ман аст, яъне акаи Хубҷон. Мо инҷа як кор доштем, ҳамин як сурудро омода карда будем ҳамроҳи устод. Ҳамроҳ мехостем, яъне ки чӣ назорат баред? Процесси кор рафтестем. Ҳаме дар ҳаме кор, яъне ки тайёрӣ дестем. Ва як чизи дигарро ман бояд қайд намоям, Фаридун Бори дигар маъзарат аз он хотире ки имрӯз бо иҷозати худатон мо як рӯз ҳамроҳи шумо ҳастем, агар шумо зид набошед албатта, ва фикр мекунам каму беш бошад, мо Фаридунро ташвиш медиҳем. Не, не, ҳеҷ гап нест. Ин расми хуби тоҷикон аст, яъне меҳмондӯсторӣ ин бояд дар ҳар як инсони тоҷик бояд бошад. Мо низ иншоалло шуморо то ҳад имкон кӯшиш мекунем ки меҳмоннавозии хуб кунем. Саломат бошед. Чун гуфтед рафти кор аст, ба мо низ имконият ҳаст ки ҳамроҳи шумо ворид шавем ё агар имконият набошад берун интизор мешавем? Хайр, модоме ки шумо мисол барнома бошад, шахсан хуб мешавад ки бо дар дурун бошед. Мо аз тарзи кори мо аз чӣ мегӯянд чӣ хел тайёр мешавад огоҳтар бошед, яъне ки ба фикри дар телевизион меравад. Бале, телевизиони танин аст. Бале, бо хуб мешавад ки мухлисои азиз мебинанд мо ба чӣ коро машғулем, чӣ хел суруд тайёр мекунем, заҳматҳо чӣ гуна аст паси парда. Ташаккур. Устод, зид намешавам агар мо бо камера ворид мешавем? Мо танҳо бо камера ҳастем. Устодам пурси набо хубтар. Майлаш, як бор пурси агар иҷозат диҳанд. Снаҷон, як бор устода пурс, бугӯ як барномае мехостаянд ҳамаи тарзи кори худмонро бубинанд. Ба фикрам ки як бор пурс бо хубтар мешавад. Иншоалло. Хуб, то пурсидан, то гӯем иҷозат гирифтан ба хотире ки мо ворид шавем, мо боз ҳам лаҳзае бо Фаридун ҳам суҳбат мешавем, чун ман пай бурдам шумо. Бале, бале, агар фикр мекунам зудтар пурсон шаванд, мо ҳам раҳмат мегӯем. Иҷозат? Тамошобинони азизу арҷуманд, бениҳоят фараҳманд аз он ҳастем ки устод иҷозат доданд, мо ҳамроҳи шумо ворид мешавем. Устода хай камтар ташвиш метеми хай. Биё ина. Ина устоди ма акай Хубҷон. Ассалому алайкум акаҷон. Шумо нам устод бахшиш камтар наметед. Ассалому алайкум. Азор раҳмат. Ай Хубҷон омадаанд. Бигем ногаҳон аз қафои мо. Яъне ки камтар маъзарат додем Фаридунро, ташвиш додем аниқтараш. Фикр мекунам аллакай бахшид моро. Азор раҳмат. Саломат. Чос навохтан накунад ки. Не, у тараф кунанд мумкин ада. Мисол, аму ҷо. Мисол, фантазияшонро бигиранд як бор. Мисол, бигем ай хумон уже тайёр ку. Просто дар пали мемонад. Скрипкош ҳам қазани тамом? Не, назадам. Чира ту нашид. Хиёл мекунем ки просто овози бача любой намуд духтар таки мега. Леки любой бача ба бача тугу намегирад овозош. Леки мешава бисо бачара. Масалан, бисёр оҳангора ай овози худшон мекунанд ки бемовоза. Як рӯзи як шахс. Тақрибан як 10 сол шид, мудоме ки ман нав, яъне ки бигем ғайр аз сарояндагӣ боз ба танзими мусиқӣ машғул будам. Ба ҳамин хотир ман ҳар вақт пеши устода будам, чунки ҳамеша кӯшиш мекардам ки устод ягон чизи нав, ягон чизи хуб, яъне ки тарзи дурусти корро биомӯзам. Ба ҳамин хотир ман бисёр дар назди устод будам. Рӯзи аввал чӣ гуна буд? Чӣ муаммо буд? Чӣ ҳаяҷон буд вақте ки ба назди устод омадед? Рӯзои аввал ҳаяҷониш ҳамин аст ки вақте мисол маро падарам қатъи ҳамроҳи устод шинос кард, яъне ки бо рафиқи падарам гуфт ки мисол ин бачаро ҳамин пеши фалон одам, яъне ки Ёқуб Абдуллоев барем, чунки вай бо ҳамроҳи устод кор мекард. Ба ҳамин хотир ака мушкилиш дар чӣ буд ки мо шинос набудем. Мақсад шинос набудан, яъне ки озод наметавонӣ гапта гуфта ё ки чизе ки ту мехоҳӣ мушкил аст. Ба ҳамин хотир дар муддати кор вақте ки мисол меомӯзӣ, бо устод ҳамкорӣ, бигем ҳамкорӣ не, ҳамчун шогирд маро қабул кард. Ба ҳамин хотир мо озод шудем. Замоне ки Фаридун овозхониро шурӯъ намуд, устод чӣ гуна фикри хешро баён карданд? Зиддият баён накарданд? Не, устод баръакс гуфтанд, ки агар ки дар сарояндагӣ муваффақ шавӣ, ин хубтар аст, ки бояд даромади зиёд мекунӣ. Маънош бо сатҳи зиндагӣ бо як чиз хуб мешавад. Масалан, сатҳи зиндагӣ ба ин хотир барои чӣ хуб мешавад, ки музикантӣ мисол як меъёри муайян дорад, ки ҳамин корро мекунӣ, ҳамин қадар. Мисол, сарояндагӣ бо маҳдудият нест, яъне ки бо, яъне ки сарҳадаш бо зиёдтар аст. Ба ҳамин хотир агар ки муваффақ шавӣ, мақсад бо хубтаре барои тура, барое ки кори музикантиам, кори аранжировкакуниам бениҳоят кори фикрияй. Масалан, баъзе вақт одама, мегӯем, асаби одама мераса, камакак хаста мекунад. Ба ҳамин хотир сарояндагӣ хубтаре, ки бо каме ҳам бошад, истироҳат дорад. Як рӯзи як шахс. Азобам намекашидем дар, масалан, устодию шогирдӣ, ба хотире ки вақте ки ман кор мекардам, Фаридунам аз ҳамон корҳои ман танҳо нигоҳ мекарду чизи дар кори худро аз он мегирифт. Вақте ки мешид, ки ман берун мебаромадам, ягон ба корҳои хонаву ягон кор машғул мешидам, ӯ ҳамон кори маро дида месанҷид, ки ҳамин корро чӣ тавр анҷом додам. Баъд аз чанд сол, ки ҳеҷ намефаҳмидем, ки маҳорати хонандагиам дорад, сарояндагиам дорад, дига шурӯъ кард ба ҳамун овозхонӣ. Хай, гӯшам кардем, садошам, масалан, бад нест. Хай, гуфтем, бо хуб мешавад, ки агар ки хонанда шавад. Фикр мекунам, дар мусиқӣ аз ҳама чизи мушкил ин танзими мусиқӣ ҳаст. Вақти зиёдро ҳамин металабад. Дигар гуфтам, ки хай, ту ин маҳоратро дорӣ. Зиёд хонандаҳо аз танзимгар танқисӣ мекашанд. Масалан, шоир, оҳангсоз ё зиёд ҳастанд, танзимкунанда камтар аст. Дигар ба Фаридун муваффақият мехоҳем. Худо кунад, ки бо ҳунараш тамоми дунёро фатҳ намояд, на танҳо Тоҷикистонро. Муваффақ бошад. Як рӯзи як шахс. La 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 la. Ту як бозингарӣ, ман хуб медонам, на ёру ёварӣ, ман хуб медонам. Ту як бозингарӣ, ман хуб медонам, на ёру ёварӣ, ман хуб медонам. Дона дона, дона дона ашкҳоям рех ба поят. Ай бевафо, ай бевафо, маро куштӣ бо ҷафоят, ҷафоят. Устодҷон, шумо ба ҳазор раҳмат, саломат бошед. Шумодам ташаккур аз ташрифатон, хуш омадем. Миннатдор. Хонаи мо барои шумо ҳамавақт кушода. Ташаккур. Ҳазор раҳмат. Хуш омадед. Як рӯзи як шахс. Дӯстони азиз, онҳое ки камтар дертар пайваст шуданд ба шабакаи мо, ман бори дигар дуруд мегӯям. Ва чуне ки шумо пай бурда истодед, мо ҳамроҳи Фаридуни Хуршед ва акаи Диловари Мизров баробар омадем. Ва ман бори дигар аз қаҳрамони барнома пурсон мешавам, ки айни замон ҳамроҳаш ба куҷо рафта истода, имрӯз чӣ нақшаҳо дорад. Акаи Фаридун, аз шумо мепурсем. Аввалан, аллакай обед ҳам, яъне ки гузашта истодааст. Ба ҳамин хотир рӯзи ягон ҷо ягон чиз хӯрок хӯрем, баъд бо баъдан нақшаҳо зиёданд. Саломат бошед. Ва ман бояд як сирри дигарро ошкор намоям, ки мо дар андеша будем, бисёр фикр кардем, андеша кардем, ки Фаридунро чӣ гуна дарёфт намоем ва бо ӯ чӣ гуна суҳбатро оғоз намоем. Ва барои ҳамаи ин бояд гуфт, ки акаи Диловар ба мо кӯмак расониданд. Ман пеш аз ҳама ба шумо изҳори сипос менамоям ва умед дорам, ки аз он пинҳоие, ки наворгирӣ кардем, аки Фаридун аз шумо қаҳрӣ нестанд. Ақаллан як огоҳ намекунед. Аз он сабаб, ки инҳо хоҳиш карданд, ки ин сабт бояд, сабти аввали барнома бояд махфӣ бошад, ва ман фаҳмонданд. Аз ҳамин хотир ман натонистам ба Фаридун ба ту гӯям, ки сабт мо имрӯз сабт дорем. Ман бори дигар изҳори сипос менамоям, ки он чизе, ки мо мехостем, ҳамаи он шароитро акаи Диловар муҳайё кардам. Бори дигар изҳори сипос. Ва як чизи дигар, ки акаи Фаридун, чун мо шуморо тахмин соати 11 буд, ки аз консерватория дарёфт кардем, одатан субҳи Фаридун аз соати чанд оғоз мегардад? Шояд ҳар рӯз чунин бошад? Субҳи ҳар рӯзи ман ҳар хел аст, рости гап. Масалан, фардо бояд ман соати 10-и рӯз дар ҷои варзишӣ бошам, яъне ки бояд ба тамрини бадан машғул шавам тақрибан то соатҳои 1. Баъд баъдан нақшаи ҳамон рӯза мебинем, ки бо чӣ кор дорем. Имрӯзам буд машғул тамрин ё шояд ҳафтаи ду се маротиба бошад? Фардо аст, фардо. Дар як ҳафта се маротиба, яъне ки як рӯз пас. Умуман, мегуфтед, ки имрӯз дар эҷодиёт чӣ навгониҳо аст, чӣ муваффақияту чӣ пешравиҳоро мушоҳида кардан мумкин? Имрӯз мо ба шумо як мисол, мо ку интизор набудем, лек мақсад шуморо ба як навори нави худ, яъне ки клипи нави худ ошкор мекунем, яъне ки ҳозир дастраси мардум нест, яъне ки дар омодагӣ аст. Мақсад, мо шуморо ба он ҷо мебарем, боз дар тарзи клип, мисол, чӣ хел кор кардана бо ба мухлисот нишон медиҳем. Мақсад, усулҳои нав, клипҳои нав аз пеш бисёранд. Ҳар як сароянда ба худ, мисол, дар муддати ҳинами қадар вақт бояд инам хеле хеле нақшаҳоро дар пеши худ монад, ҳаморо ба мурури замон ба анҷом расонидан мегирад. Яъне Фаридунам чунин аст, ки пеши худ мақсад мегузорад? Фикр мекунем, ки мақсади бемақсад кор карда намешавад. Бояд ҳар як одам мақсаду ҳадаф, вақтро, мисол, хуб истифода бурда, кори худро пеш барад. Албатта, пӯшида нест, ки ҳар инсон, гуфтед, дуруст гуфтед, бояд пеши худ мақсад гузорад ва баъзан маврид мешавад, ки амалӣ гардидани он мақсаду орзуҳо каме мушкилтар аст. Дар ин ҳолат Фаридун худро чӣ гуна эҳсос мекунад? Ғазабӣ намешавад, роҳ афтода намешавад? Камакак ғамгин мешавӣ, мумкин асабиам шавӣ, мумкин зиқама, ҳама ҳамин чизоро дар бар мегирад. Яъне ки он чизе, ки мисол ту мехоҳӣ барои сифати корта, яъне ки ҳамон баланд нишон бидиҳӣ, агар ки ягон ҳамхеле камбудиё шавад, камтарак зиқ мешавӣ, ки ҳамон қадар кӯшиш мекунӣ, боз норасиҳо мешавад. Ба ҳамин хотир каме зиқ мешавад, лекин кӯшиш мекунӣ, ки ҳамон то ҳадди имкона, яъне ки бо дараҷаи ҳамон мешидагиш ба анҷом мерасонӣ. Ин сол чӣ гуна сол аст барои Фаридун? Дар ҳамин соли ҷавонӣ, яъне ки суруди солро иштирок кардем, яъне ки ҷоизаи суруди солро гирифтем. Боз аз пеш ниятҳо бисёра, яъне ки ба як чанд мамлакатҳои хориҷ аз кишвар даъват кардагианд, бояд ҷоизаҳои он ҷоро низ дастрас кунем. Ташаккур. Маҳз ба даргоҳи санъат қадами худро шурӯъ кардааст аз танзими мусиқӣ Фаридун, ҳамин тавр не? Ва мегуфтед, ки чӣ боис гардид, ки шумо овозхониро ҳам пеша гирифтед? Ин тавсияи ягон дӯстон буд? Мисол, мақсад гузоштам, вақте дидам хоҳиш бисёр аст, мақсад гузоштам, ки агар як-ду суруд мехонам, агар ки писанди мухлисо шавам, баъдан мехонам, баъдан мехонам, яъне ки идома медиҳам. Ба ҳамин хотир, хайр, аввал каме мушкил буд, лек мо гуфтем, ки дигар ақиб нагашта ҳамин касбро давом медиҳем. Ба ҳамин хотир, хайр, шукронаи Худованди пок, каме ҳам бошад, Худованд муваффақ кардагиай. Мо бениҳоят сипосгузорем, ки Худованд ҳар каса иқболу обрӯ намедиҳад. Инак расидем дар он ҷое, ки Бояд хӯрок бихӯрем, баъдан боз суҳбат мекунем. Як рӯзӣ, як шахс. Имрӯз Фаридун ба он хотире ки репертуарояш аз дигар сарояндаҳо фарқият дошта бошад, чӣ корбарӣ менамояд? Барои репертуар, яъне ки сабти усули бояд худро дошта бошед, бояд ҳама чиза таваҷҷӯҳ кунем. Мисол, ба ҳар як сарояндара нигоҳ кунем, ки мисол вай чӣ гуна мехонад, чӣ гуна либос мепӯшад, чӣ гуна яъне ки кору фаъолият мекунад. Аслан ман фикри ман ҳамин аст, ки сабту услуби хоса бар худи сароянда ин аз эҳсоси худи сароянда аст. Яъне ки чӣ гунае ки мисол муаррифӣ мекунад худашро, метавонад аз ҳамон рӯзҳои аввал сабту усули худро мисол бар мардум яъне ки нишон бидиҳад. Ба ҳамин хотир ман фикр мекунам, кадоме ки сабту усули ба худ хосе дорад, он шахсҳо аллакай бар мардум ошноанд. Ташаккур. Умуман медонед, ҳар санъаткор, ман фикр мекунам, ки аз мухлисони худ ҳар чӣ интизор аст. Як санъаткор мехоҳад, ки ҳамеша қарсак бошад, ва нафари дигар мехоҳад, ки ҳамеша толораш пур аз тамошобинон бошад. Ва имрӯз Фаридун бештар аз мухлисони худ чиро интизор аст? Ман аз мухлисон мисол меҳру муҳаббати мисол бепоёнро интизорам, яъне ки дар қалби онҳо ҷой гирифтанро мисол дӯст медорам ва худ мехоҳам. Яъне ки машҳур шудан осон, яке маҳбуб шудан мушкил аст, ку ман ҳам маҳбубиятро мехоҳам. Бобати мухлисон ки ҳарф зада мегуфтад, ки баъзан нафарон мегӯянд, ки мухлисон бевафо ҳастанд, аз он хотире ки имрӯз мухлиси ту, фардо мухлиси дигар сароянда. Умуман мегуфтед, ки ба фикри шумо мухлисони шумо чӣ гуна ҳастанд? Бевафоии мухлисон аз худи сароянда, яъне ки вобастагӣ калон дорад. Чӣ қадаре ки сароянда метавонад вафои худро ба мухлисон расонад, ҳамон қадар мухлисон низ яъне ки посух медиҳанд. Яъне ки меҳру муҳаббати мо чи аст? Ҳамеша он чизе ки мухлис мехоҳад, мо бояд яъне ки табъи онҳоро дида суруд барорем, яъне ки рафтору муомилаву аз ҳама ин чиз вобастагии калон дорад. Ба ҳамин хотир меҳру муҳаббати мухлисро иншааллоҳ гум намекунем. То имрӯз чӣ гуна мушкилу муаммоҳо буд? Шояд буд замоне ки Фаридун намедонист сари худро ба кадом девор занад, то он мушкиливу муаммо ҳал шаванд. Бале, мушкилиҳоро вақте ки шурӯъ мекунӣ, аз ҳама мушкилии ҷиддӣ ҳамин аст. Яъне ки дар мобайни ин қадар сарояндае ки маъруф аст, худро нишон додан, яъне ки боз як санъаткори нав будан, пайдо шудан, ин бисёр кори мушкил аст. Бояд ҳамихе рафтор кунӣ, ҳамихе мисол самту ҳаракатҳоеро ба худ пайдо кунӣ, ки як равияи хуберо, ки ҳам дар мобайни санъаткорҳо ҳамчун санъаткори асилтра ба худ қабул кунанд, ҳам дар байни мухлисҳо. Мисол буд ҳам солҳое ки хай Фаридуни Хуршед ҳичи набуд, мисол яъне ки як мардум намедонанд ки чи дар як ҷо мисол номта мегирифтанд, хай ҳо як сароянда. Лек бо мурури замон яъне ки мо нишон додем, ки мо чӣ гуна санъат дорем, чӣ гуна мисол истеъдод дорем, кӯшиш кардем. Хай мегӯм, ки бо ҳамаш иқболу обрӯ ҳамаш аз ҷониби Худованд. Бори нахуст ба ҳунару истеъдоди Фаридун кӣ баҳогузорӣ карда буд? Худ медонӣ, ки дар чӣ коре ки шурӯъ кунӣ, новобастаи санъаткорӣ аст, якум аҳли оила дар муҳити оила яъне ки пайдо мешавад, яъне ки мо метавонем дар пеши ҳамин дар назди оилаи худ, яъне ки падар, модар, ки умуман ҳамон шахсоне ки дар ҳар рӯз бо ту ҳастанд, якум ҳунарта ба ҳамон касон нишон медиҳӣ, яъне ки ва ё ки маъқул кардан. Баъд бо аз назари дӯстон нигоҳ мекунӣ, бо дӯстон чӣ мегӯянд. Нехай мебинӣ, ки вақте ки аз 10 овоз масалан ҳашташ агар хуб бошад, хуб бошад, албатта ин чиз хуб аст. Аз ин суханҳо бармеояд, ки баъзан нафарон буданд дар аввал, ки гуфтанд Фаридун, шояд аз ту овозхонӣ набарояд. Будан дар ҳамаи коре ки ту шурӯъ мекунӣ, агар баъзеашон бигӯянд ту беҳтаринӣ, бо баъзеашон баъзеи дигараш мегӯяд ки ин кор лоиқи ту нест. Ҳамон рӯзое ки ман дар саҳнаҳои калон мебаромадам, ба ман бисёр мушкил буд, яъне ки шармгин будам. Вақте навори худро тамошо мекардам, худ ба худ мегуфтам, хай, модоме ки ту рӯи саҳна даи, чаро шарм мекунӣ? Ё ки нахон, ё ки ҳунарта хушу нишон бидеҳ. Ба ҳамин хотир шарма як тараф мондем, ҳунармона нишон додем. Як рӯзи як шахс. Дӯстони азизу арҷуманд, пас аз қаҳвахона мо ҳамроҳии Фаридуни Хуршед ва акаи Диловар боз ҳам баробар омадем ва ман боз ҳам мехоҳам аз Фаридун пурсон шавам, ки айни замон боз ба куҷо рафтани ҳастем мо? Айни замон мо якҷоя ба ҷое рафта истодаем, ки мо як сабти нав кардем. Мехоҳем, ки аз чӣ хел коркарди он, яъне ки ба шумо нишон диҳем, яъне ки аз кори худ мухлисоро огоҳ кунем. Рӯзҳои наздик боз ҳам клипи нав дастраси мухлисон мегардад. Бале. Шояд Фаридун ин лаҳза каме замзама мекунад. Ай маҳиноз, аҷаб ҳилагарӣ, ҳар замон дар назарам ҷилвагарӣ, ҳар қадар дур равам аз бари ту, ту ба як ғамза дили ман бубарӣ. Ой, ҳар қадар дур равам аз бари ту, ту ба як ғамза дили ман бубарӣ. Ман танҳо як чиз мегӯям, ки набоша овозатон хаста набошад. Зинда бошед. Ман ин навбат мехостам бо аки Диловар суҳбатро идома диҳам. Ман мегуфтед, ки чанд сол инҷониб бо маҳз Фаридун кору фаъолият доред ва то имрӯз чӣ муваффақиятҳо буд? Мо, рости гап, бо Фаридун аз соли 2014, аввали соли 2014 ҳамкорро сар кардем, 3 сол мешавад. Ва якҷоя, рости гап, бисёр ба бисёр корҳо муваффақ шудем, аз он ҷумла сабти сурудҳои Фаридун, сабти клипҳо ба навор бардоштан ва баъдан ҷоизаҳои гирифтаи Фаридун, ки чӣ дар дохили кишвар, чӣ берун аз он. Чӣ хеле ки ба шумо огоҳ аст, Фаридун дорандаи ҷоизаи суруди сол 2014, суруди сол 2016, Тамошо Music Awards 2015, Тамошо Music Awards 2016 ва Big Apple Music Awards, ки соли 2014 дар шаҳри Нью-Йорки Амрико баргузор гардида буд, падидаи сол, ҷоизаи падидаи солро гирифт. Ва баъдан дар соли 2015 ҳамин лоиҳа, ҳамин Big Apple Music Awards дар шаҳри Ҳамбурги Олмон баргузор гардид, ки дар он ҷо беҳтарин сарояндаи мард аз Тоҷикистонро лоиқ шуд. Ин албатта бисёр хурсандиовар аст. Ман ҳамчун продюсери ӯ бисёр чӣ ҷоизаҳое ки ӯ мегирад, албатта ман бисёр шод мешавам, бисёр хурсанд мешавам. Умуман, пешниҳод аз ҷониби кадоме аз шумоён шуда буд барои ҳамкорӣ? Шояд аввал Фаридун гуфта буд ё шумо ба Фаридун пешниҳод кардед? Рости гап, ман ҳозир гӯям, шояд шумо бовар накунед, мо ҳатто пешниҳоди ҳамкорӣ ба якдигар кардагӣ набудем. Рости гап, ман албатта Фаридунро соли 2011, агар хато накунам, бале, бори аввал аз он ман бо падари ин кас ошно будам, аз бисёр нағз мешинохтам, ҳамкорӣ доштем, Фаридунро мешинохтам ҳамчун фарзанди ҳамон шахс. Ва бори аввал ҳамчун сароянда дар саҳна ман Фаридунро соли 2011, ки Пайки меҳр буд, дар он ҷо дидам. Ва ногуфта намонад, ки Носир Саидов, яке аз барҷастатарин коргардони ҷумҳурӣ, албатта қадамҳои аввалини худро ки Фаридун ба саҳна гузошт, албатта заҳми беандозаи он шахс мебошад. Ва баъдан ман дар ҳамон консерт Фаридунро дидам. Ростӣ, ман аҳамият надодам, чун ба мисли дигар сарояндон, ки ман он вақт продюсери Фирӯза Ҳафизовро ба ӯҳда доштам, ба ман Фирӯза гуфт, ки ҳамин бача ояндаи хуб дорад. Ва баъдан тақдир ҳамин хел сохт, 2014 мо вохӯрдем, албатта ҳамчун дӯст будем, ҳамчун бародар. Баъдан мо нақша кашидем ҳамкорӣ кунем. Сафар ба Амрико буд. Баъд аз сафари Амрико суруди «Ғами дил». Як рӯзӣ, як шахс. Аввалин ҳамкории ма Фаридун аз ҳамин суруд оғоз шуд. Гарчанде ки мо барвақт корро сар кардем, аммо пешниҳоди ҳамин суруд аз ҳамин суруд сар кардем. Аҷибо дар ин аст, ки бо як суруди аҷиб ғами дил, ба он хотире ки ғами дилҳо равад. Баъд як чизеро нагуфта намонад, ки сурудҳоро Фаридун худаш интихоб мекунад. Албатта баъд интихоб кардан пешниҳод мекунад, як бор гӯш кунад. Як рӯзӣ, як шахс. Як рӯзӣ, як шахс. Ҳамин клипе ки мо ҳозир, порчаи клипе ки тамошо кардем, мо инро 20 рӯз қалб ба навор гирифтем. Коргардони ин клип боз ҳам дӯсти мо Раҷа Аҳмад он кас ҳастанд ва бо якҷоягии ширкати Позитив Продакшн албатта сабт кардем ин клипро. Ва дар бораи клип гуфтаниам, ки клип як қиссаи кӯтоҳ аст, каме қиссаи кӯтоҳ аст, албатта дар бораи шоҳзода ва дар бораи як марди хориҷ аз кишвар, ки ба шоҳзода ошиқ мешавад. Ман ҳаминашро, ҳамин сираша ба шумо мекушоям, баъд давоми клипро, давоми қиссаро аз тамошои клип албатта пайхас мекунанд тамошобинон. Ва як саволи дигар, ки дар он ҷо Фаридун ҳамчун сароянда буд ё ягон нақши муҳимро барояш супорида будед? Албатта нақши худро дошт Фаридун дар он ҷо, ҳамчун ҳам сароянда, ҳам албатта дар дохили ҳамин сароянда буданаш ӯ ҳам як нақши махсус дошт, чӣ мегӯям, нақши асосиро мебозид. Хуб, чанд рӯз инҷо, чанд рӯз наворгирӣ буд ва чӣ муаммо, мушкилот буданд дар рафти наворгирӣ? Рости гап, наворгирӣ мо ҳамин клипҳое ки мо сабт мекунам, одатан дар як шабонарӯз мо клипро омода месозем. Клип аз албатта тайёрияш, агар хато накунам, як ҳафта пеш, як ҳафта, бале, бале, як ҳафта пеш аз сабти клип мо омодасозиро, тайёрибиниро кардем. Баъд аз он клипро ба навор гирифтем дар қалъаи Ҳисор, бале, дар мадраса ва дар ҳамон худи дохили қалъа клипро ба навор гирифтем. Мушкили чӣ буд? Мушкили он буд, ки албатта вақт бисёр кам буд, аз барое ки мо дар як шабонарӯз, дар як рӯз ҳатто шабро бар нақша нагирифтем аз ҷиҳати проблемаҳои техникӣ. Мо сюжа ҳамин хел буд, ки мо бояд дар шабам, дар торикиам ба сабт мегирифтем. Азбаски каме проблема бо гуфтам техникӣ буд, мо ин клипро ҳаракат кардем рӯз гирем. Албатта вақти рӯз офтоби баланд буд, зенит буд. Ман бо ҳамон коргарон, албатта мо чӣ проблема аст дар сароянда ҳеҷ вақт намегӯем, аз хотири рӯ афтода нашад. Мо худамон рӯ афтода, асабонӣ, каме асабонӣ будем, ки оё ҳамин дар як шабонарӯз мо ҳамин корро ба анҷом мерасонем ё ки намерасонем. Шукронаи худо, мо ба анҷом расондем. Як рӯзӣ, як шахс. Дӯстони азизу арҷуманд, чун ҳамешагӣ мо боз ҳам дар роҳ ҳастем ва аниқтараш ҳамроҳи Фаридуни Хуршед ва акаи Диловар баробар омадем ва ман чун ҳамешагӣ аз қаҳрамони барнома пурсон мешавам, ки мо боз ҳам ба куҷо рафтанӣ ҳастем ва боз чӣ корҳо аст пас аз нисфи рӯзӣ. Боз як ҳар мудоме ки шумо ҳамроҳи ман ҳастед, бояд ман ин рӯз чӣ нақшае дошта бошам, бояд ба анҷом расонам, чунки ваъда дода будам, ки Закияҷона бояд ба Мадагаскар бояд барем, камак як қати ҳамроҳи духтарча бозӣ мекунем, каме сайру гашт мекунем, баъдан ба хона бод ба назди падару модар. Ташаккур. Бидуни ин қадар ташвиш, бидуни ин қадар ҳаракат, яъне Фаридун имрӯз барои оила ва фарзандонаш ҳам вақт ҷудо мекунад, ҳамин тавр не? Албатта, ин яъне кӯдак ҳамеша мехоҳад ки новобаста падари ӯ чӣ кор мекунад, яъне ки мехоҳад боз ҳамроҳаш бозӣ кунад, чунки ӯ хурд аст, ӯ ҳамеша шавқу завқи кӯдакии худро дорад. Ба ҳамин хотир ваъда ваъда аст, кӯдак интизор мешавад, ба ҳамин хотир мерем бо дар олами кӯдакӣ. Як рӯзӣ як шахс. Фаридун, чун гуфтед падар низ дар соҳаи санъат ҳастанд ва мегуфтед ки модар чӣ кора, шояд имрӯз низ кор мекунанд? Дар оила мисол падар санъаткор аст, модар омӯзгор аст, яъне ки муаллимаи мактаб аст. Албатта метавон гуфт ки ҳар суруд мухлиси худро дорад ва бешак гуфта метавонам ки ҳамон суруди ғами дил, ғами дилро ман бисёр мехостам аз забони ширини Фаридун дар ҳамин суруд каме садо диҳад. Ман гумон мекунам ки мухлисон боз ҳам илҳоми тоза мегиранд. Бале, ғами дил як суруде аст ки яъне ки як мухлисони бисёри худро ёфт, ба ман низ бисёр маъқул аст. Бале, барои мухлисони азиз месароем. Ғами дилро намедонӣ, зи чашмонам намехонӣ, ки ёрат будаму ҳастам, нагӯ бо ман намемонӣ, магӯ сад ранҷи сарсонӣ, ту ҳам побанди ҳиҷронӣ, биё боре бигӯ охир, ба дидорам ту пазмонӣ, ба дидорам ту пазмонӣ. Ман танҳо бори дигар як чизро мегӯям ки овози шумо хаста набошад, ҳамеша дар дилу дидаи мардум бошед. Ман албатта орзу мекунам он қуллаҳоеро ки устодони санъати тоҷик фатҳ намуданд, безор Фаридун низ фатҳ намуда бошад. Саломат бошед, зинда бошед. Ташаккур. Маҳмудхон, оз ман мерам як либосома сабук мекунам барои прогулка рафтан дар кӯдаку. Як 5 дақиқа интизор мешавем, бахшишам. Як рӯзӣ як шахс. Айни замон бо ҳамроҳи Фаридуни Хуршед маҳз дар ҳамин олами кӯдакӣ, афсонаи кӯдакӣ ворид кардем ки ману Фаридун овони кӯдакии хешро ба ёд оварда истодем ки сад афсӯс дар овони кӯдакӣ мо чунин шароитҳо набуд. Бале, бале, дуруст. Ва умуман мегуфтед ки Фаридун омадани Закияву Муҳаммад ба дунё то кадом андоза Фаридунро ба зиндагӣ дилгарм кард? Бале, фарзанд як чизе аст ки дар инсон як нерӯи хосе мебахшад, яъне ки бо таваллуд шудани Закияҷон ва баъдан баъди 1 солу 2 моҳи дигар писардор шудем, яъне ки Муҳаммадҷон, ман як эҳсоси дигар гирифтам, яъне ки як масъулияти худро ҳис кардам дар ҳамин зиндагӣ ҳамчун падар. Мақсад вақти худро хуш мекунӣ, мисол дар хурсандӣ ё хурсанд мешавӣ, мисол дар кӯдакӣ ё бод худро кӯдак ҳис мекунӣ. Мақсад фарзанд як неъмати илоҳӣ аст, илоҳист ки худованд на ба ҳар инсон муяссар мегардонад. Ман агар иштибоҳ накунам, маҳз суруди Закия ба ҳамин Закияҷони дӯстрӯяк бахшида шудааст ва мегуфтед ки нақшҳо чӣ гуна, шояд рӯзҳои наздик махсусан ба Муҳаммадҷон ҳам ягон суруд бахшида шавад. Суруди Закия рости гап пеш аз тавлиди Закияҷон буд. Хеле аслан номи Закия ба ман худ писанд буд, ба ҳамин хотир ман дар васфи ҳамин ном хондам. Баъдан вақте ки ман духтардор шудам, ман ният кардам ки Закия номш мекунам. Ба ҳамин хотир и барои Закияро бо алоҳида суруд, ин мина барои худша як мавзӯи махсуси кӯдакона, чунки ин Закия ки ман хондам, ин васфи ошиқӣ аст, яъне ки ти ошиқи мисол Закияи, яъне ки бале ман ошиқи Закияам, лек махсус суханое пайдо мекунам ки дар васфи ин дусурия ки ман бошад. Тай номгузории ин духтарчаро худи пешниҳоди ман буд, яъне ки номи зебо буд, дигар ягон кас монеи ин ном нашуд. Аммо номи писарамро Муҳаммад Хуршед, яъне ки падари Фарзона ки вай низ Хуршед ном дошт, ба ҳамин хотир Муҳаммад Хуршед, яъне ки каме ҳам бошад дар охири ин ном Муҳаммад номи Хуршедро низ ҷой кунем, ки ба хотире ки бо шунидани ин ном мисол падарашро дар ёд биёрад. Мисол духтарамро ман ва писарамро Фарзона. Як рӯзи як шахс. Салом гу. Хеле ки نه دخترجان من خیلی بازی کرد. سلام. سلام. واه من خرمشه. اوکی. دخترجان؟ اکشندی. السلام گو. دختر کی میشه؟ دختر فردون. دختر فردون کی؟ رقص که؟ تو بیای پیشم خونه ناز بکنی و نازنین جونه دوست دیده به من یه دونه قربانت میشم من. هم دختر من یه باید بخونه کو کو بخون چاکی چاکی بالانی باو هیدیلای سادونم ای دانس چاکی چاکی بالانی باو شیرین تو با چشمانی قشنگ و زیبا با هوس جانی بیمو می‌نگری هر گه بوسه زنم از لب تو پس از آن سر می‌شوم در بدری هر گه بوسه زنم از لب تو پس از آن سر می‌شوم در بدری ای مهی روز عجب می‌نگری. یک دو سه بیا. نقشه که امروز در اختیار خود داشتیم، یعنی که به انجام رسید. زکیه جان رو خانه میبریم و بر همه بسیار بد گشتیم. خیال میکنم کمک استراحت میکنیم، با اهل ویلا صحبت میکنیم و بعدا با مخلصای عزیزم خیر خوش میکنیم، چون که ساعت قریب که 5 تا کم 8 اینا عینی خانه دارایشید. زکیه جان خی بگو. اینا اینجا بگو خی. اینجا خی بگو. اینا اینجا خی. اینا خی بگو. نه خی. خی بگو. اینا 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 بگو اینا. خی. یک دو سه میگم خی میگه. یک دو سه Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки рӯзи Фаридуни Хуршед ба поён расид. Одаме ки чунин бошад, ман албатта дар фарҷоми барнома ба Фаридун парвозҳои баланди эҷодиро хоҳон ҳастам ва орзу мекунам, ки он қувваҳоеро, ки устодони санъати намуданд, бисёр Фаридун низ фатҳ намуда бошад. Албатта, ҳарчи камбудии нуқсон дорад, агар дар барномаи мо низ ягон камбудиву нуқсонро шумо мушоҳида кардед, ман албатта маъзарат метавонам. Дар фарҷоми барнома аввалан ба шумо сипосгузорем, ки чунки айраҳи дур мисол сафар карда омадед. Рости гап, ман интизор набудум, ки мисол шумо шахсан маро дар барноматон интихоб мекунед. Ба ҳамин хотир хай ин рӯзи ма агар ба шумо намедонам, ки писанд омад, наомад, бо ма будан намедонам, ба шумо ма яъне ки шумо чӣ гирифтед, намедонам. Рости гап, хай рӯзи ин рӯз ҳама хел мисол мақсадҳоро доштам. Таманниёти ман ин аст, ки ҳамеша сарбаланд бошед, хонаобод бошед, яъне ки ҳамеша дуогири падар модар бошед, дар хизмати ҳамин сарзамини бузург бошед, каме ҳам бошад саҳми худро гузоред. Ба ҳамин хотима мекунем, яъне ки хайру хуш мекунем. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Хайр, Закияҷон, хайр буд. Рости, ман Фаридуни Хуршедро ҳамчун як ҷавоне дарёфтам, ки кӯшиш дорад, талош варзида истодааст, то санъати хишро сайқал диҳад. Ва албатта ман парвозҳои баланди эҷодиро таманно мекунам ва бидуни санъат имрӯз кӯшиш карда истодааст, ки то дили кӯдаконашро низ ба даст оварда бошад. Ман албатта оилаи солимро таманно мекунам ва ҳамзамон бояд қайд намоям ва изҳори сипос баён менамоям ба аки Диловар, ки моро хеле дастгирӣ карданд ва он маълумотое, ки барои мо зарур буд, аз Фаридун пинҳонӣ ба мо ҳамаи маълумотҳоро дастрас карданд. Ман ба шумо низ барори корро таманно мекунам, аз дастгирӣ бениҳоят фараҳманд ҳастам. Бисёр шод ҳастем, ки шумо лутф кардед, аз шаҳри Хуҷанди бостонӣ ба пойтахти азизамон омадед. Хуш омадед, моро бисёр аз шумо миннатдорем. Саломат бошед. Орзу мекунам, ки бигзор ҳамкории шумо солҳои тӯлонӣ идома карда бошад. Дӯстони азизу арҷманд, ин буд як рӯзи Фаридуни Хуршед, ки аксар нафарон мехостанд бубинанд, ки паси пардагии ҳаёти Фаридун чӣ гуна аст, чӣ муаммо дорад, чӣ мушкилот дорад, чӣ беҳбудиву пешравӣ дорад, ки мо имрӯз кӯшиш кардем аз заррае бошад ҳам аз як рӯзаш маълумот дода бошем ва фикр мекунам, ки каме бошад ҳам мо тавонистем.